бозӣ барои кӯдакони синни хурд на фақат вақтгузаронии хуш, балки воситаи пурқимати омӯзиш мебошад. ҳангоми бозӣ кӯдак малакаҳои навро бидуни фишор аз бар мекунад. таҷрибаи дигар давлатҳо нишон медиҳад, ки методҳои таълимии бозиомӯзӣ дар мактабҳои ибтидоӣ муассир буда кӯдакон маълумотро тезтар ва бо шавқу завқ меомӯзад. дар фарҳанги мо низ аз қадим бозӣ ҷузъи тарбия буд. бозиҳои миллӣ чун масалан лалаҳак ё бандбозӣ на танҳо вақтхушӣ, балки роҳи омӯзонидани ҳунарҳо ва санъати ҳамкорӣ ба кӯдакон буданд. кӯдакони 7-11 сола ҳангоми бозӣ бисёр чизҳоро мефаҳманд. масалан бозии гурӯҳӣ ба онҳо ҳамкории дастаҷамиро меомӯзад. бозии фикриву мантиқӣ монанди пазлҳо ё шатранҷ тафаккури мантиқиро такмил медиҳад. волидайн ва омӯзгорон метавонанд дар раванди таълим бозиро ҷой диҳанд. дар хона волидайн метавонанд дарсҳои мактабиро бо бозичаҳо шарҳ диҳанд ё масъалаҳои математикиро бо истифода аз ашёҳои воқеӣ фаҳмонанд. омӯзгорон бошанд метавонанд дар синф бозиҳои таълимиро барои такрори мавод ё тақвияти малакаҳо истифода кунанд. муҳити бозиомӯзӣ барои кӯдак озодии эҷод ва ифодаи фикрро фароҳам меорад. бозӣ бурду бохт дорад ва кӯдак меомӯзад, ки ҳам пирӯзиро дуруст қабул кунад ва ҳам аз бохтҳо сабақ гирад. ин сифати устувориро дар ӯ инкишоф медиҳад. аз ҳама муҳим, вақте таълим шавқовар мешавад, ҳаваси кӯдак ба дониш низ меафзояд. оё шумо волидони муҳтарам ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо ирсол намоед. шарики барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид бо витамини Д, қатрае аз витамини офтоб.